мавсими соли хониш наздик аст. имрӯзҳо тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шаҳринав барои қабули хонандагон ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ва кумитаи падару модарон имрӯз корҳо дар самти таъмиру таҷҳизонидан синфхонаҳои таълимӣ ба анҷом расида. масъулин ният доранд то муҳлати муайяншуда ба мавсими таҳсил омода гарданд. корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст ва имрӯз бо ҳашар бо дастгирии кумитаи падару модарон мо тасмим гирифтем ки дар арафаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дута синфхонаи иловагӣ барои омӯзиши касбу ҳунар ки имрӯз барои хусусан духтарон, писарон ва якта ошхона сохта истодаем ва бо бовари комил гуфта метавонам ки бо як сари баланд мо таъмирро бароварда ва барои соли таҳсил пурра омода ҳастем. дар ноҳияи Шаҳринав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 37 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 11 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 5 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ба гуфтаи масъулин то муҳлати муқаррар гардида дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ таъмир ва таҷҳизонидани синфхонаҳо ба анҷом мерасанд. муассисаи таълимии мо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба соли таҳсили нави 2021-22 пурра омода аст. аз тарафи кумитаи падару модарон дар рафти таъмир 15 000 маблағ кӯмак карда шуд ки ҳамаи синфхонаҳо ва беруни муассисаи таълимӣ ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шуд. имрӯз муассисаи мо ба пуррагӣ барои қабули хонандагон ба соли таҳсили нави 2021-22 омода аст. ҳамаи омӯзгорон низ аллакай ба кор баромаданд ва фаъолият оғоз намуданд. дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шаҳринав иҷрои худро ёфтааст. хонандагон чӣ тавре ки шоҳид гаштем бо тамоми шароити хуби таълимӣ дар муассисаҳо таъмин мегарданд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи Шаҳринав барои барномаи иттилооти Навид.